бинандагони азиз, айни замон мо дар ҷамоати деҳоти Язгуломи ноҳияи Ванҷ қарор дорем ва тибқи иттилоъ дар ин ҷамоат низ мавзеъҳои таърихӣ ва маконҳои ҷолиби диққат хеле зиёд ба чашм мерасад ва мо хостем дар ин нашри барнома доир ба мавзеъҳои ҷолиби ин ҷамоат барои шумо қисса кунем ва бовар дорем ба шумо низ писанд меояд. моро ҳамроҳ бошед. тоҷикистон сарзамини ҳунару ҳунармандон, макони манзараҳои ҷолиб, обҳои шифобахш, кӯҳҳои сарбафалакпечида, ҳамзамон мардуми меҳмоннавоз буда ба дили ҳар сайёҳи хориҷӣ бо гуфтору рафтор чеҳраи болида шодӣ мебахшанд. Язғулом. ҷамоати деҳоти Язғулом соли 1933 ташкил шуда дар фосилаи 80 километр шурӯъ аз масири дашти ин водӣ дар шафати роҳи мошингарди ноҳияи Ванҷ Рӯшон ба ҷониби шарқ доман густурдааст. ба ҳусни водӣ дарёи Язғулом, рудҳои ҷорӣ ва мардуми ҳунарманд ҳусни дигар зам намудаанд. дар водии Язғулом тамоми соҳаҳои ҳаётан муҳим рӯ ба вусъат буда, сол то сол ҳусни ин минтақа дучанд зебо мешавад. дар даврони истиқлолият симои Язғулом тамоман дигар шуд, хато намекунем. аз худи дашти Язғулом сар карда то охири Язғулом ҳамаи мактабҳо, ҳамаи бунгҳои тиббӣ дар деҳаи Мотравн бо пешниҳоди пешвои миллат толори варзишӣ ба истифода дод ки имрӯз ҳамаи ҷавонони ҷамоати деҳоти Язғулом машқу таврин мекунанд ки имрӯз ба ҳамаи мо шоҳид ҳастем ки дар мусобиқаи байни чемпионати Тоҷикистон Шайхов ҷои аввалро гирифта бо медали тилло сарфароз гардонида шуд. дар водии мазкур 7 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъолият намуда, дар онҳо 1858 нафар толибилмон аз фанҳои гуногун дарс меомӯзанд. дарсо аз рӯи меъёрҳои замонавӣ ба роҳ монда шуда, ҳар субҳи хонандагон бо суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида, баъдан вориди машғулиятҳои гуногун мегарданд. дар худи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 ҷамоати деҳоти Язғулом 216 нафар ба таълим фаро гирифта шуданд ки омӯзгорон ҳамарӯза аз методҳои гуногун истифода мебаранд. муассисаи мазкур соли 2019 мавриди истифода қарор дода шуда, бо тамоми шароитҳо ҷиҳозонида шудааст. داد خواهی تویم ای وطن ای وطن دشمنت ای وطن به وطن می شود پیرهن در تنی او کفن میش ما سپاهی تویم ای وطن ای وطن داد خواهی تویم ای وطن ای وطن. پیشتر مکتب‌های ما فرسوده بودند، جای نشست بر خوانندگان نمی‌رسید. عذر شکر استقلالیت و شکر پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان میکنیم که با ما چنین مکتب‌های زمانوی ساخته و ما به خوانندگان درس می‌آموزانیم. غمخواری که در حق ما کرده است حکومت و جواباً ما کوشش میکنیم که خوانندگان در روحیه وطن دوستی، مهنت دوستی علم آموزیم که در آینده پرچمبردار وطن ما باشند. وطن وطن سرشتی من، بقا و سرنوشتی من، زمین و سر دوهشتی من، بهشتی من بهشتی من، محبتی تو رنگ و رنگ شکوفته روی سنگ تو، 100,000 آرزو 100,000 رنگ تو. аслан мардуми водии Язғулом ба боғпарварӣ машғуланд. шумораи аҳолияш бошад 6661 нафарро ташкил медиҳад. ин шумора дар 763 хоҷагӣ умр ба сар мебаранд.
ин минтақа аз 7 деҳа иборат буда дорои 2 маркази саломатӣ ва ҳамзамон 3 бунгоҳи тиббӣ мебошад. бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пешвои миллат дар ин ҷо роҳу пулҳо ва ҳамзамон нерӯгоҳи барқии обии Андарбак мавриди истифодаи аҳолии ҷамоат қарор дода шудааст ва ҳамзамон кори сохтмони иншоотҳои фарҳангиву тандурустӣ ки ҳоло нотамоманд бо маром идома дорад. минтақаи мазкур дорои маконҳои зиёди таърихӣ низ ҳаст ки аз онҳо ҳазорон сайёҳон дидан намуда ба худ таассуроти беандоза мегиранд. ин дарахте ки мо дар болои он роҳ гашта истодаем дарахти чормағз мебошад ва ин дарахт таърихи 850 сола дорад. ёдорас мешавем ки солона 1 тонна ҳосил медиҳад ва дар яке аз маҳаллаҳои аҳолинишин қарор дорад ва фикр мекунам ки шумораи зиёди сайёҳон ҳамарӯза аз ин дидан намуда маълумоти бештарро низ ба худ мегиранд ва мо низ кӯшиш менамоем якчанд маълумотҳои ҷолибро доир ба ин дарахти нодид бароятон пешниҳод кунем. моро ҳамроҳ бошед. ин дарахт аз таърихи қадима доштани ин минтақа дарак дода аз соя ва ҳосили он мардуми ин ҷо бо самар истифода мебаранд. паҳноии ин дарахти азимҷуса 11 метр буда дарозиаш то ба 25-30 метр мерасад. тибқи маълумотҳо ин дарахт 845 маротиба ҳосил додааст. дар баробари ин бо сангу харсангҳои зиёд вохӯрдан мумкин аст ки ба назар мисли мавҷи об вонамуданд. меҳнату заҳмат шуғли асосии мардуми язғулум аст. ҳар хона дорои як ҳунармандест ки ҳунари онҳо ҳам боиси пешбурди зиндагӣ ва муаррифгари ҳар яки онҳо ба ҳисоб меравад. варзиш омили солимгардонии ҷисми ҳар шахс буда он метавонад моро аз ҳар гуна бемориҳо эми нигоҳ дорад. рушди соҳаи варзиш дар Язғулом ба чашм расида дар минтақаи муносиб дар гӯшаи водӣ толори варзишӣ мавриди истифода амал мекунад. дар ин ҷо наврасону ҷавононе ки мехоҳанд Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоянд машқу тамрин мегиранд. در آینده ما نقشه داریم که راه‌های بین ده‌ها اسفالت کرده شود، کوچه‌ها چراغان کرده شوند و در با مناسبت 30 سالگی دولت استقلال تاجیکستان در دهه ژمک یکی از دهه‌های دورترین است، میدانچه ورزشی با دستگیری دندای بی‌خطر و رئیس ناحیه ساخته شده است که روزهای نزدیک به استفاده داده می‌شود. ин аввалин барномаи консертии Насими Язгулом буда баъд аз таъсиси дубора гурӯҳи мазкур нахустин консерти худро дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе баргузор намуданд. қайд кардан ба маврид аст ки ансамбли мазкур дар замони соҳиби истиқлолии кишвар таъсис ёфта яке аз маъруфтарин ансамбл ба ҳисоб мерафт. аммо ин гурӯҳ бо сабабҳои номаълум аз фаъолият боз монда буд. бо дастгирии ҳукумати кишвар ансамбли мазкур дубора ба фаъолият шурӯъ намуда бо сурудҳои пур аз меҳру муҳаббат нисбат ба ватан ба кор шурӯъ карданд. ёдорас мешавем барномаи консертие ки аҳли гурӯҳ дар филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Якашариф Ҷураев пешниҳоди тамошобинон намуданд бо овози зинда сурат гирифт ва аҳли гурӯҳ минбаъд низ барои пешравии ансамбли мазкур камари ҳиммат бастанд.
худи ноҳияи Ванҷ яке аз ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба шумор меравад. санаи ташкилёбии ноҳияи мазкур ба 29 майи соли 1933 рост омадааст. масоҳати умумии ноҳияи Ванҷ 4430 километри квадратиро дар бар гирифта, аз маркази ноҳия то шаҳри Душанбе бо роҳи Хобурубод 387 километр роҳро дар бар мегирад ва аз маркази ноҳия то шаҳри Душанбе бо роҳи Куллоб 520 километр тӯл кашидааст. аҳолии ноҳияи мазкур 36416 нафар буда, аз ин шумора 19314 нафар қобили меҳнат дониста шудаанд. нафаре ки барои тамошо ба инҷо меояд, аз ин манзараҳои зебо, мардуми хоксору самимӣ, меҳмоннавоз, урфу одат ва аз тамошои кӯҳҳои барфпӯши он дилканда наметавонад. воқеан меҳмоннавозӣ яке аз хислатҳои беҳтарини сокинони ноҳияи Ванҷ буда, ҳар нафар меҳмоне ки ба ин минтақаи кӯҳии кишварамон меоянд, қалби гарми онҳоро эҳсос мекунанд. бовар дорем сайри имрӯзаи мо ки дар ноҳияи Ванҷ ва ҳамзамон ҷамоати деҳоти Язгулом сурат гирифт, ба шумо низ писанд омад.